Салом алайкум, дӯстони азиз. Ҳозир мо қарор дорем дар мошинбозори шаҳри Душанбе. Касое ки медроен, даромадан баробар лайка биҷиқен ва фикротонро нависед, мошинои мехостаи худро нависед. Хоб. Салому алайкум, бародаро. Даромадан баробар лайка монен, мошинои мехостатонро нависен. Инҷа мошинбозори шаҳри Душанбе. Хоб, имрӯз рӯзи якшанбе, бародар. Хоб, я бародар навис, ки салому алайкум. Хоб, Тойота Королла навор кун. Гап нест, иншоалло мекунем. Оятло навис: «Салом, брат». Во алайкум бар салом. Ҳама каса, бародаро, лайкҳоро монен, бо бисёртар бародаромон медроянд. Ассалому алайкум, бародар, сози тенҷи боши. Гап нест, гап нест, бародар. Астраҷи кара Астраҷи, гап нест, иншоалло навор мекунем. Ку, бародаро, ҳама каса лайк биҷиқен. Астраҷи Караван, гап нест, Астраҷи Караван мемонем, иншоалло. Кемри ду американка ба навор гирем. Гап нест, иншоалло мегирем. Тамғаи 07, солш 98, чандай мебинем, ака, иншоалло ба навор мегирем. Салом, бародар, созӣ? Во алайкат бар салом. Ду Некси среднира нархаш 15-17 ҳазориам, хеле, бародар, нархш. Ям канали Фарз Медиада, бародаро, я бидроем, подписаться кунед. Некси ба навор гирем, иншоалло, Нексиам ба навор мегирем, бародаро. Хоб, 51 нафар шидем, бародаро, лайк монед, бо одамо бисёртар шаванд, мошинбозорро тамошо кунанд. Салом, брат, 99 биги. Гап нест, иншоалло 99 ҳам мегирем. Опел Астра 8 вагон, бародар, бо алайкум бар салом. 56 ҳаст ҳазорай. Тоҷикобод, во алайкум бар салом. Гап нест, тариксорам ба навор мегирем. Мерседеси объёмный, иншоалло Мерседеси объёмный ҳам ба навор мегирем, бародаро. Ҳама каса ку лайка монед, 83 нафар дар эфири мо қарор дорем. Лайка бизанед, боз чақчақҳоро идома метиҳем. Мерседеси простой гир, насиб, гирифтем, бародаро. Мухлисои 07 бисёр боша, иншоалло ки 07 мегирем. Хоб, ина якта Мерседес ечка, солаш 1998, объёмш 1,8, механикай. Нархш чанд сум шид, ака, Мерседеса? 65 ҳазор бо савдо мешавад, классик комплектатсияш. Мошинои арзон шида. Опел Астраҷи Караван не, ёли мошинто мошинои қиматай, бародаро. Зафира б Карола д рабин, насиб. Ку, бародаро, бизанед лайкҳоро, ҳама каса. 101 нафарем, оли 100-та лайк нашида. Лайкҳоро бимонем, бародаро, мошинои мехостагитона нависен, касоне ки дар эфири мо қарор доранд. Инҷа мошинбозори шаҳри Душанбе. Хоб, хондастам, бародаро, комментариҳотонро ҳатман навистан бигирен. Хоб, ду съёмка ка, насиб. Илтимос, брат, мошинои Нексимон. Гап нест, Караван Астраҷи, насиб. Хоб, бака, салом алайкум, зинда бошӣ. Кия Оптима бин, насиб, иншоалло мебинем, бародар. 99 сол чанд сомона? 99 солаш 60 ҳазор, 58 ҳазорам хеле, бародаро, гашти объёмныйш. Хоб, раҳмат, лайк мондай. Акаҷон, илтимос, ҳамин тикоҳоро нархша фаҳмем. Насиб, иншоалло ягон тико ёфтем, бародар, нархша мебинем барои шуморо. Хоб, бародаро, 113 нафарем, ҳатман лайкҳоро монед ва навистан бигирен дар комментария мошинои мехостагитона. Опел Каравана бин, Опел Каравана мебинем, иншоалло. Окей, Астраҷира бин чи, братҷон, гап нест, Астраҷира мебинем. Яҷа я бечка будай, бародаро. Идибек чизе нависи, бародар, нафаҳмидум, короче. Опел Зефира Б насиб, мебинем, брат. Братан, тай навес Мерседес биги, гап нест, ака. Ай тай навеса Мерседес мегирем. Касое, ки дар эфири мо қарор доранд, инҷа мошинбозори шаҳри Душанбе, ҳама каса хуш омадем. Хай, барфои мо ина об шидан, бародаро. Хоб, Макс мега, ке чи Марк Драбин, гап нест, иншолло, мебинем. Ай вагон нишон тем, мусафеда Камри биги. Камри ята гирифтем, бародаро, 80 000 сомон. Бародар, компрессиёра съёмка мекунем, иншолло, бародар. 07-ам съёмка мекунем, песиданам съёмка мекунем. Ҳами шумо фақат лайкҳоро монед, ҳам дар видео, ҳам дар эфири имрӯза лайк монем, бародаро. Ку як садта лайкш кунен, бачаҳое, ки даромадем, лайк намондем. Баъд мошинотонро навистан мегирем. Хоб, зайчикҳоро бин, брат, иншолло, мебинем, бара. Зайчик чанд шид, ака? Тонсола? 99, 2,4, 6 цилиндра. 2,4, 6 цилиндра. 99 сол. Зайчик. Хоб, айч. Салом, брат, арзон. Арзонӣ нест, сеоли ҳам нарх нахамдеса, бародар. Салом, ака, Караван абин. Гап нест, мебинем, бародар. Хоб, Старекси 4X бин, насиб. Опел Седанам мегирем. Салом, бародар, Вектора А. Вектора А рам съёмка кардагем, Опел Седанам съёмка мекунем. Бародаро, 165 касем. Касое, ки нав даромадестанд. Иҷа мошинбозори шаҳри Душанбе. Сечкара чанд кади, ака? 78. 230, 6 цилиндра, 78 000. Мотораш 2,3. Lexus 350, 250 ра бин, акаш. Насиб, мебинем, ака, 350, 250 ра. Хоб, чия Векторора, ака, съёмка кардагем, 174 нафар ҳастай. Хотиррасон мекунем, ки ҷа мошинбозори шаҳри Душанбе, имрӯз рӯзи якшанбе мебошад. Бародар, илтимос, хоб, 014 рабин, насиб, мебинем, бародар. Нархи ҳамун мошина нагуфтӣ дига. Кадома, брат, бомб нависиш, ки аёдум ромад. Хэтчбек абин, илтимос, гап нест, хэтчбекро мебинем. Зефира Б. Зефира ҳастай, бародар, съёмка мекунем Зефирам. Сози Мусора бинетон. Мусора мебинем, бародар. Фақат шумо ку лайкҳоро биҷихен дар навори имрӯза. Хэтчбек, ассалому алайкум, Опел Караван простой ба навор гирен. Насиб, Векторора бинед, бача, бечкара бин, ака. Бечка ина 53 000. Ина рост ба рост. Салому алайкум, ака, седан бинем. Бародаро, ку лайкҳоро биҷихен, як садта лайк шава, бо як сад нафари дига бо медуроя, бародаро. Касое, ки нав дуромаестен, лайк монед. Астражира бисёртар бародаро хостестан, иншоалло, Астражиам реклама мекунем. Векторорам съёмка кардагем, хэтчбекам съёмка кардам. Мерседесои сечка ҳастай. 98-ум сол, бародар, 50 000 да миёвӣ. Якта съёмка кардагем. Состояниш хай состара. Векторара бин, ака, братҷон, Опел Вектора 2001 чанд сомон? 2001 45 то 50 000 сомон Вектора Б. Хоб, 014 ра, ака, ҳатман мебинем, иншоалло. Дар наворо мемонем фақат. Хоб, 191 та одам дуромадагиай. Лайкстай, бародаро, навис, лайкҳоро монед ва комментарияда фикротонро нависед. Седана бинед. Астраҷи бигӣ. Насиб, мегирем, иншоалло, Астраҷи. Чанд гуфт? Бисёр бад рафтем. 200 одам дар эфири мо қарор дорад, бародаро. Ҳама каса лайк монед. Боз зури бад мешава. Вектора, Вектора, Вектора съёмка кардагем, бародар. Ина мо дуромадем, дарав мондем лайка. Гап нест, бародар. Саломат бошӣ, братҷон. Сечкара бин, сечкора мебинем, бародар. Хоб, Старекс ҳам мебинем, хэтчбекам иншоалло камера мекунем. Хоб, седани сафед насиб, мегирем. Сечкаи простойам мемонем, бародаро. Toyota Camry ба навор мегирем. Хоб, бародар, Нексия як хабар гир, иншолло, хабар мегирем, бародар. Илтимос, аймара бихон. Хондесам, бародаро. Хоб, раҷон, ягон Вектора пирс, ягон Вектора пирсам. Векторо 95-ум солаш 30-та, 94-ум солаш 28-та ҳам хеле, бародаро. О, хетчбек. Хоб, 246 одам дар эфири имрӯзаи мо қарор дора. Лайкотон бениҳоят суста ку. Амира 200-та лайк да бирасонен, касоне ки дар эфири мо қарор доранд. Мошинбозори шаҳри Душанбеда қарор дорем имрӯз. Дуруни ҳамёра нишон битам. Ина бародар нависае, ки дуруни ҳамёра нишон бите, бародар. Хетчбек 97-ум сол, кондиционердор. Ака, хетчбек чанд сум шид? 37 000, 37 000 бо савдо мешавад, кондиционердор. Тойота Версора, Зефира бигӣ. Не, Зефира. Зефира та чанд мегӯй? Зефирара чанд мегӯй? 47-та. Бачаҳое ки Зефира мепурсен, 47-та. 21:10 камера мекунем, Мерседес Прасоям мебинем, иншолло, бародар, седанам мегирем, Астраҷира бин, Астраҷира мебинем, Зефирара мебинем. Хоб, бародаро, 280, 290 одам шид. Иҷа мошинбозори шаҳри Душанбе, лайко бениҳоят сис рафтесай. 200-та лайк монем, бародаро. 300 одам дар эфири мо қарор дорад. Касое ки нав дуромадаистанд, ҳатман лайка монед. Иҷа мошинбозори шаҳри Душанбе ай. Хайнам, дина камтарак барф заги буд, замино лой шидаге. Замино беҳад лой шида. Хай, син лой намерем, бародаро. Амун съёмка калагии мошинои ҳамин тарафа. Астраҷира бин, шеф. Дар наворо мемонам, бародар, Астраҷи. 300 касем ку, бародаро, лайка монед. Лайкҳоро фақат монед, иншоллоҳ, ки навор гирифтан мегирем, бародаро. Мусо, Мусорам реклама мекунем, бародаро, навеси шашумда, ҳафтумда Мусо ҳаста. Зефира Б. Мебинем, бародар, Зефира Б. Сечка чанд сумай? Сечка 60 000 аст. Ҳар хелай, бародаро. Мақсад ки арзонам аста, қиматшам аста. Старексорам мебинем, ака, бародар. Нависесем, дидесем, бародаро. Баъд 21:10 камера мекунем, да видео нишон метем, бародаро. 321 одамем. Ҳама каса лайк монем, бародаро. Касое ки BMW пурсидаистен, ина BMW 3. Хоб, 2002, 2003, моторошон 1.8. Ака, BMW чанд шид? 50-таи, бародаро. Агар ягон кас дар кор боша, мақсад, номероша мемонам, занг мезанем. Илтимос, Мерседес сабин. Хоб, Каролара пурс, 2008 боло. Насиб, мепурсем, бародар. Тойота Камрира бинед, мебинем. Сечкои арзонтара бин, 95, 96, 97. Насиб, мебинем. Версо вагон, касе ки пурсидагӣ ба 2007 сол. Чанд сум шид Версо, ака? 85, акаҷон. Бо савдо мешавад? 85 000 бо савдо мешавад, 2007 сол. Вагона. Бозор чанд кард? Ҳар хелака, 80-ам кард, 78-ам кард. 80-ам, 78 000 бозор кардагиаш. Ҳозир бира, хетчбеко чанд сум шида? Хетчбеко 35-та шидагия, бародаро, 97 солаш. 32 000-ам аст сехе. Хетчбекора бин, беҳтарин нависаи Мирзоев, бародар. Хетчбекора бинем. Мебинем, бародаро, хетчбекорам. Шумо фақат лайк монед, 328 нафаре, 300 та лайк монед ку, бародаро. Ҳама каса, одамое ки нав дуромадаги, ҳам лайк монед ва дар комментария фикротонро нависен. Оиди мошинбозор, мошинои мехостаи худтона нависен. Ку, бародаро, лайк монед, як 300-та лайк шудем. Салом, бира, Мерседес Е класс бин, илтимос. Насиб, мебинем, бародаро, Мерседес Е классам. Навиштаам мегирем, Некси дира бинем, мебинем, бародаро, Мерседес 190 дизелша бин. Насиб, BMW тройка 40 000 сомон, бародар. Приора бинем, мебинем, бародаро. Вектора инаиз, бародар, Зефира бенависе, иншоалло камера мекунем, бародар, Зефира беша. Хоб, Приора мебинем, СК простой бин, брат, насиб. БМВрам съёмка мекунем, бародар, бурад. Опел Зефирара насиб, Опел Зефирара мебинем, бародар. Фақат дар наворо меброрум, шумо навистаам бигиред, ки дар наворо ҳамин мошиниҳоро меброрум, иншоалло. Фақат ҳамаи наворо дар лайк кунед, фикротонро нависем. Лайкотон бениҳоят чиз шидагиай, бародар. Чандта шид? 43-та. Майли, гап. Астраҷи Караван мебинем, бародар. Шевроле Крузам иншоалло мебинем. 374 касем ку, бародаро, 300-та лайк да бирасонеша. Касое ки нав дуромаестанд дар эфири мо, иҷа мошинбозори шаҳри Душанбе. Инаҷа я гала навистагӣ будем, бародаро, ман хафо мондам. Ака, е 39 кузов БМВ 5 навор ка, илтимос. Насиб, бародар. Нархи хэтчбеко состояние созиш, бародаро, 35 ҳазоре, бо арзон мешавад. Тикора мебинем, бародар, навиштаам бигирем, бародаро. Фақат лайк монед, 300 лайк да бирасонед шаку, бародаро. Эфири имрӯзамон хай соста рафтесай. Хоб, 07 мебинем, ваз 21 012 мебинем, бародаро. Астраҷи Каравани наиҷа бидай барои бисёри бачаҳора. Нархиш чанд бошад? Мерседеси Вита, хоб, 04 2014 нархиш чандай? 2009 30 000 ҳаста, як дона ҳамҷода. Нархи хэтчбек состояние созиш чанд шида бошад, акаҷон? Нархи хэтчбек состояние созиш 35 000 ам хеле, бародар. Матизам насиб мебинем. Ягон хэтчбеки гусала насиб ку, бародаро. 300-та лайк да бирасониша. Касое ки нав дуромадесен, умуман лайк намондесен. Хоб, бародаро, навистан бигирен. Ларгуса нарх шаби, насиб. Хэтчбеки гусалака съёмка ки, насиб, бародар. Хоб, курс рост монен? Курс, бародар, 146 сомонай, ростай. Барфои мо ушидесай, бародаро. Ака, вагон Опели хэтчбек седан шабинен, насиб. Бародаро, шумо фақат лайк монен, охи лайкотон бениҳоят систай. Ласетира бин, иншолло мемонем. Хоб, Портероро 100 бор навиштем, бародар, мегирем иншолло. Портеро боло дай. Астраҷи седанмон мемонем, бародар. Сечка бин, сечкараам мебинем ку, бародаро. 300-та лайк да бирасонеша. Навес я навес омадем, бародаро. Хэтчбеке седан Караван бисёртара барои бачаҳора. Фақат шумо лайк монен, лайкотон бениҳоят сис рафтесай, бародаро. Карола рабин, шеф, иншолло мебинем, бародар. Кароларам ҳатман мебинем, Приорарам мебинем, бародар. Гап несте, бародар. Ина омадем пеши хэтчбекҳои вагон. Ҳам хэтчбекҳоро гуфтаистам, ки 35 000 сомонай, 97-ум солош, бо тонировка дорам, бародар. Бири чампан хэтчбек чандта кади, ака? Хэтчбека, ака, чандиш гуфтӣ? Бо савдо мекунӣ? 37 000, бародаро. Кондиционер дора. Бири чампан навеса. Ина Мерседес ҳам мемонем, бародаро. Мошинои арзон арзон нашида ҳоли ҳам хеле, бародаро. Астраҷи пирсен, мепирсем, бародар. Астраҷои 2007 аста, иҷода нав меёра, ки дар чи оинаҳошон 2003 чорай. Шевролет Круз чанд сумай, намедонӣ, шери нар? Шевролет Круз 2009, 70, 80, ҳар хелай, бародар. Мерседес мемонем, бародар, седан беминем, бимонем. 400 касем, бародаро, нав 300 лайк шидагай, ҳатман лайкҳоро монед. Баъд ягон минут пас эфирмон ба поён мерасад. 97-ум сол юк. Чанд шида бошад? Чанд шида бошад караван? Намедонӣ? 36 мегаша, бародаро, каравани простой. Бисёр бачаҳо пурсиданд. Астра Ҷира бин ҳози, илтимос. Хоб, ина як хэтчбеки дига, бародаро, 36 000 сомон, солиш 96. Состояниш созай. Хундай Соната робит, брат. Насиб, Хундай Соната ҳам мемонем, бародаро. Хай, комментариётон да хондан да успеть накестам, мисол бисёри бад нависестен. Ҳама каса нависем, бародаро, бо дар комментариҳои видеоам ҳатман лайк монем, бинависем. Лайкотон давраҳои хир сис шидагай. Ку 400 лайк да бирасонем ша, бародаро, бо иншоалло ки наворои беҳтарин мебурорем. Шумо навистаам гирен юваби. Нависен, нависен, бародаро, фикротонро нависен, лайкҳоро монем, ку 400 лайк да монем, бирасонем ша. Дастом ях кард. Ҳаво афтоба ине ки хинака. Ёрдам кунед, бачам, ёрдам кунед, бачаҷон. Ёрдам кунед, бачаҷон. Чӣ хеле айна иҷо омадем, бародаро, бо нархҳоро диданӣ. Лайк ҳамонен, бародаро, ку 400 лайк шинем охи. 400 одамем, лайкотонро намондем. Фақат лайк намегум охи, бародар, хай ман мошинора съёмка кестам. Кемри ду ҳастай. Ай, бародаро, бо шумо будам Мирзои Фирӯз. Ҳазор раҳмат одамоеда ки дастгирӣ мекунед, то имрӯза хатимаем. Бародаро, наворое ки мебирояд, ҳатман лайк монед, фикротонро бинависед. Иншоалло ки ҳамун мошиное ки шумо дар комментария менависед, мо навори баъдинада ба шумо пешниҳод мекунем. Ҳама каса худо нигаҳбонтон боша, лайкҳоро фаромӯш накунед. Зинда бошем, бародаро.